ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон оли қадр ва бинандагони гиромӣ, подписчикони муҳтарам. Умедворам ки ҳама хубу тансиҳат ҳастед. Бисёриҳо чуноне ки манро мешиносанд, ман дар ютуб канал тӯли 5 сол аст ки мардуме барои Великобритания рафтан, чӣ гуна рафтан, роҳҳои қонуниша матрах менамоям. имрӯзҳо хеле мошенникҳо зиёд шудагӣ ҳастанд дар шабакаҳои иттилоотӣ, яъне дар тикток, дар инстаграм. Дар тикток садҳо канал кушода шудагӣ аст барои мошенникҳо фиреб карда истодан ба мардум фиреб машғул ҳастанд. алалхусус аз номи ман Акбар Неъматуллоев як канал кушода шудагӣ аст. ҳозир ман дар ҳамин ҷо мемонам, ҳамун каналиша 4563 подписчик дорад. аз номи Акбар Неъматуллоев мардум фиреб кард. Англия рафтана дар тикток, дар шабакаҳои иттилоотӣ накавед. ҳеҷ кас шуморо ба Англия бурдан наметавонад дар тикток. сода нашед бачаҳо. боқӣ дар амони Аллоҳ максимал падилитса кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.